аз 25 июн бо 8 парвози чартерӣ шаҳрвандони бозмондаи Тоҷикистонро аз Русия ба ватан бармегардонанд. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, Русия барои иҷрои парвозҳо иҷоза додааст, вале нархи билет расман маълум нест. Як манбаъ дар сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфт, ба ҳавопаймоҳо асосан шахсони ниёзманд, аз ҷумла беморон, занону кӯдакон, донишҷӯён, пиронсолон ва шахсоне ки бинобар сафари хидматӣ дар Русия дармондаанд, роҳ дода мешаванд. ба гуфтаи манбаъ, ба онҳое ки номашон ба рӯйхат шомил шудааст, масъулини сафорат занг зада вақти парвозро мегӯянд. чиптаҳо барои парвозҳои чартерӣ чанд соат пеш дар фурудгоҳҳо фурӯхта мешаванд ва муҳоҷирон набояд аз шахсони дигар билет гиранд, гуфт ҳамсӯҳбати мо. баъд аз эълони парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон, садҳо нафар ба Радиои Озодӣ муроҷиат карда мепурсанд, ки чӣ гуна билети бозгашт бо ин парвозҳоро ба даст оранд. анбӯҳи зиёди муҳоҷирон дар назди сафорати Тоҷикистон дар Русия ҳам барои ин кор ҷамъ шуданд. аммо мақомоти тоҷик мегӯянд, танҳо барои анҷоми 8 парвози чартерӣ иҷоза дода шудааст ва на ҳамаи хоҳишмандонро метавон бо ин парвозҳо ба ватан интиқол дод. парвозҳои чартерӣ аз ҷониби ширкатҳои Сомон Эйр ва Тоҷик Эйр ва аз шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Қазон, Новосибирск ва Екатеринбург ба Тоҷикистон сурат мегиранд. мақомот гуфтанд, ҳавопаймоҳои Тоҷик Эйр ва Сомон Эйр аз Тоҷикистон холӣ намераванд, балки шаҳрвандони Русияро бо худ мебаранд. ҳанӯз маълум нест, ки парвозҳои доимӣ аз Тоҷикистон ба Русия ва ё баръакс кай маълум мешавад. мақомот гуфтанд, баъд аз моҳи июн масъаларо баррасӣ мекунанд. Тоҷикистон аз нимаи дуввуми моҳи март бо ҳадафи пешгирӣ аз сирояти коронавируси нав парвозҳои байналмилалиро қатъ кард.